Ассалому алайкум занҳои азиз, эълони навбати ман чун ҳарвақта танҳо барои занҳои хонашин аст. Ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам дар компанияи Фаберлик. Дар компанияи Фаберлик аллакай ҳазорҳо занҳо соҳиби кор шуда маошҳои хуб ба даст оварда истодаанд. Шумо аз хона набаромада дар назди фарзандои худ метавонед тӯҳфаҳои калон, бонусҳои калонро ба даст оред. Ранги пештара, каталог гирифта ё ин ки борҳои Фаберликро ба ягон ҷо баровардан фурӯхтан дар кор не. Ҳозир замона дигар шудааст. Танҳо метавонед тариқи телефон корро пеш бубаред. Ҳамаи ин корро ман ба шумо меомӯзонам. Ҳар 3 ҳафта шумо метавонед аз ин компания маошҳои хуб ба даст оред. Баробари фарзанд нигоҳ кунед, баробари кори хона шумо метавонед ки аз уҳдаи ана ҳамин кор ҳам бароед. Айни ҳол ман директори компанияи Фаберлик ҳастам ва бе ягон мушкилӣ ҳар 3 ҳафта маоши худамро мегирам. Ягон ҷои фанду фиребаш нест. Шумо низ занҳои меҳрубон аз уҳдаи ин кор боварӣ дорам ки мебароед. Ман ба шумо кӯмак мекунам. Ба ҳамин номерои ватсапи ман нависед. Ман ҳамаашро меомӯзонам.